идома. ниҳоят Шаҳноз дарро боз кард ва дар ҳоле ки ҳанӯз дуруст бедор нашуда буд, нимхобу нимбедор ба мо зул зад. Шаҳноз: салом азизам, ин манам, Маҳноз, хоҳарат. Ин Маҳноз? хоб аз чашмони зебои Шаҳноз парид. ӯ беҳолона ба дар такя зад ва нигоҳаш дар чеҳраҳои мо ях баст. чӣ мехоҳед? пурсид ва абрӯ ба ҳам даркашид. омадем туро бубинем, метавонем ба хонаат дароем. Шаҳноз дарро боз гузошту пушт ба мо ба дохили хона рафт. хонааш аз даҳлиз мустақим ба ҳуҷраи пазироӣ мебурд ва аз он ҷо ба як утоқи дигар, ки шояд ҳуҷраи хоб буд. ҷиҳози хона, мӯблаву сандалиҳои роҳат, пардаву қолин, ҳама содаву арзонак, аммо тозаву озода буд. ӯ ба сандалии канорӣ нишаст ва бо тамасхур ба мо чашм духт. ҳатто даъват накард ки бинишинем. Маҳноз мисли гунаҳгоре, ки ҷурми худро медонад, аз рӯи мақоли гардани хамро шамшер намебурад, дар муқобили Шаҳноз бо сари хамида меистод. дилам ба ҳолаш месӯхт. Шаҳноз: ин манам, бародарат Фарҳод. дишаб садоятро шунидам. хеле хотираамро тагурӯ кардам, то ба ёд биёрам, ки оё Фарҳоде дар зиндагиам буд. хуб, омадед ки чӣ? мехостам суҳбатро оҳиставу нарм пеш бубарам, аммо Маҳноз корро хароб кард. омадем, ки туро бо худ бубарем. Фарҳод барои мо хона харид. ҳама якҷо мешавем, аз ин бебандуборӣ раҳо меёбем. эй кош ин ҳарфҳоро намегуфт. Шаҳноз якбора оташ гирифт. чашмонаш аз хашм бузург шуда, лабонаш пир пир мепарид. шумо кӣ ҳастед, ки ба ман таънаи бебандуборӣ мезанед? шумо аз ман чӣ медонед? шумо ҳама поку беолоишу ба номус, ман русвои фосид? шумо аз ман ҳеҷ чӣ намедонед. намедонед ман чӣ кашидам. шуморо боре то беҳушӣ латукуб кардаанд. дар таҳхона беобу нон рӯзҳо муҷозот шудаед. медонед дар 11-солагӣ таҷовуз шудан чӣ ваҳшат аст? феҳрасти бадбахтиҳоро идома бидиҳам? нашнавед беҳтар аст. оре, асоби нозуки шумо аз ин заҷрҳо латма мебинад. ӯ мисли муҷассамаи хашму ғазаб аз ҷой қад кашид ва бо чашмони сарду сурати сангӣ ба мо нигоҳ кард. Маҳноз манзуре надошт. танҳо мехост бигӯяд бо ҳам бошем беҳтар аст ва дуруст ҳам мегӯяд. ҳеҷ кас наметавонад моро ба андозаи хоҳару бародар дӯст дорад. ҳеҷ яки шумо ҳақ надоред ба ман таъна бизанед. ту, бародари носеҳи ман, дар тиратарин рӯзҳо моро партофтиву фирор кардӣ. имрӯз аз куҷое пайдо шудаӣ ва ба ман аз ишқу бародарӣ ваъз мехонӣ? куҷо будӣ вақте мани 13-сола дар таҳхонае кӯдаки мурда ба дунё овардам? ту, хоҳари азизам, шавҳар кардиву рафтӣ. боре ба ёдат наомад, ки сарнавишти мо ятимакҳо чӣ шуд? биравед, то ин хонаро ба сари шумо хароб накардам. дур шавед аз назарам. ӯ дари ворудиро боз карду бо ангушт ба тарафи кӯча ишора кард. мо бо сарҳои хамида озими рафтан шудем. як лаҳза. бо умед ба ӯ нигоҳ кардем, ки шояд ин ҳама ҳарфҳои тунд хашмаш фурӯкаш шуда бошад. зинҳор ба дунболи Гулноз наравед. ӯ фарзанди як хонадони обрӯманд аст. бигзор онҳо надонанд, ки мо аз кадом гӯҳе сабзидаем. акнун метавонед биравед. аз дидор бо Шаҳноз 2 рӯз пакар будам, аммо рӯзи сеюм соати 8 саҳар дубора занги дари ӯро пахш кардам. дарро боз карду бо ҳамон шеваи қаблӣ бекалом ба меҳмонхона гузашт. боз ба ҳамон сандалӣ нишасту суоломез ба ман чашм духт. нигоҳаш имрӯз нармтар буд. зиёд ҳошия нарафтам. Шаҳноз: ман ҳам заҷрҳои шабеҳи ранҷу азоби туро кашидам. дар 16-солагӣ бе ҳеҷ гуноҳ маҳбус шудам. дар зиндон мавриди таҷовузи гурӯҳӣ қарор гирифтам, ончунон ки рӯдаҳоям пора шуданд. як далели ин ҳама сол нопадид шуданам низ ҳамин буд. вақте як занро таҷовуз мекунанд, баданаш касиф мешавад, худро таҳқиршуда мебинад. аммо бо гузашти солҳо он ҳодиса шояд дигар мисли қабл барояш бузург нанамояд. таҷовуз шудани як мард мисли бемории ҷузом аст, ки одамро радди маърака мекунад ва дигарон худро аз ӯ канор мегиранд, то олуда нашаванд. ман дар зиндагӣ дастовардҳои хуб доштам. худро аз сифр сохтам. пулдор шудам, аммо ҳеҷ гоҳ натавонистам бо худ ифтихор кунам. ҳамеша садое дар гӯшам мегӯяд:
ту кӣ ҳастӣ, ҳамон муттаҳами маҳзуф ва русво шуда? Захмҳои танам сиҳат шуданд, аммо ин ҷароҳат барои як умр дар равонам боқӣ монд. Бо ин умед пешад омадам, ки шояд бо дардҳои муштарак якдигарро хубтар дарк кунем ва ба захмҳои якдигар малҳам шавем. достони ман абрувони зебои хоҳарамро ба ҳам овард ва дилсӯзиеро дар чашмонаш дидам, аммо баъди лаҳзае дубора ба ҳамон муҷассамаи сард табдил шуд. расвоии таҷовуз бародари ман мисли сояест, ки доим ё ба дунболат мегардад, ё аз пеши поят баланд мешавад. ба ҷинс кор надорад. ба ман нагӯ, ки дарди марди таҷовузшуда сангинтар аз дарди як зан аст. солҳост, ки ман танҳо як хобро мебинам. дар кӯчаҳои тираву тор, дар хонаҳои матрука аз таъқиби таҷовузгаре мегурезам, меафтаму дубора баланд мешавам, аммо натиҷа ҳамон якест. шаллоқ мехӯраму таҷовуз мешавам. вақте чашм боз мекунам, қалбам девонавор метапад ва нафас дар гулӯям мепечад. аз худам ва аз тани касифам мутанаффир мешавам. ман шабеҳи як модагурги танҳоям, ки захмҳоямро худам мелесаму илҳом мебахшам, бидуни кӯмаки касе. бозгашт ба сӯи шумо, яъне бозгашт ба хотироти дардоварест, ки саъй кардам то он ҷое мумкин аст дар дуртарин гӯшаи зеҳнам дафнаш кунам, вагарна пои маро ба тимористон мекашонад. ман ҳеҷ гоҳ эътирозе на ба ту дорам, ки дар мушкилтарин марҳилаи зиндагии мо фирор кардӣ, на ба холаам, ки моро ғорат кард ва сипас мисли тӯлаҳои касифи як саг ба хиёбон андохт, на ба маҳноз, ки чун ҳамеша пушти бечорагиҳояш пинҳон шуду моро дигар суроғ накард, на ба модарам, ки ба мо зиндагӣ дод, аммо чӣ зиндагие, як кӯҳи дарду ранҷ, ва на падарам, ки ҳеҷ гоҳ ба мо падарӣ накард. ман аз шумо таваққӯе надорам, ба шумо эътирозе ҳам надорам. фақат мехоҳам ҳама чизро ҳамон тавре, ки ҳаст, бигзоред. агар ман ин ҳама сол нахостам касе аз шуморо бишносам, эҳтимол барои ин далели мустаҳкаме доштам. аз ятимхона, аз он ҷаҳаннам чанд ҳафта баъд аз он ки Гулнозро хонаводае ба фарзандӣ пазируфт, фирор кардам. то он замон як дафъа таҷовуз шудам ва як дафъа то мурдан шаллоқ хӯрдам. ман охир ҳамагӣ як бача будам. модарам моро мисли гулҳои хонаӣ бузург кард. аз бадии инсонҳо ва аз хатарҳое, ки метавонем рӯбарӯ шавем, ба мо панде нагуфт. он сол ба андозае заҷр кашидам, ки ин гор аз оташи дӯзах гузаштам. агар Гулноз намебуд, шояд барвақт мемурдам. вақте мудир гуфт, ки як хонаводаи обрӯманд Гулнозро фарзанд мехонад, намедонед чӣ қадар барояш хушҳол шудам. 2 сол бо ӯ зери як рӯпӯш хобидем. тахти хобаш дар отоқи дигар буд, аммо ними шаб гирья мекарду пешам меомад. ман ӯро бағал мекардам ва барояш бо овози паст афсона мегуфтам. аз хушбахтӣ, аз шиками сер, аз хонаи зебое, ки мо 3 хоҳар дар он зиндагии хуберо оғоз мекунем. мани 12 сола барои Гулноз мисли модар будам. мӯйҳояшро шона мезадам, ғизоямро намехӯрдаму ба ӯ медодам. домани даридаашро медухтам. дилам ба ҳоли худам намесӯхт. дилам барои хоҳаракам об мешуд. охир ӯ сазовори ин заҷрҳо набуд. бехабар мисли гург хашину сахтҷон шудам. эътироз мекардаму шаллоқ мехӯрдам. аз ятимхона нимашаб вақте фирор кардам, ки бачаҳое дар орзуи муъҷизаи як зиндагии зебо чашмҳои худро бастанд ва мураббиҳо сарҳои аз фиғони кӯдакон сангинро ба болин гузоштанд. агар медонистам, ки чӣ балое ба сарам меояд, шояд то болиғ шудан дар он муассиса мемондам. ҳоло ҳам ин саргузашти талхро ба ту қисса мекунаму боварам намеояд, ки ин ҳам аз сари ман гузашт. ман сигор рӯшан кардам. ба ман ҳам як дона бидеҳ. Шаҳноз як дуди амиқ кашиду ба достонаш идома дод. дар бағали роҳи хилват мисли одамони хобгард беҳадаф қадам мезадам. барномае надоштам. намедонистам ин роҳ маро ба куҷо мебарад. ногоҳ ҷода равшан шуд ва дидам, ки мошине бо чароғҳои фурӯзон оҳиста ба ман наздик мешавад.
ронанда тирезаи бағалиро боз карду пурсид ки куҷо меравам. гуфтам намедонам, аз ятимхона фирор кардам. чашмонаш дар торикии шаб мисли чашмони гурба медурахшид. бо ман меоӣ? ман хонаи бузург дорам. бо бачаҳои ман зиндагӣ мекунӣ. туро он ҷо касе намеёбад, гуфт ӯ. мани гул бидуни ҳеҷ фикри бад ба мошин нишастам. охир ӯ як марди аз падарам бузургтар буд. гумон кардам ки ба ҳоли ман раҳмаш омадааст. марди занмурда буд. як духтар дошт ки моҳе як бор бо фарзандҳои хурду бузургаш ба дидани падараш меомад. он мард маро рӯзона дар таҳхона niгаҳ медошт ва шабҳо ба бистари худаш меовард, дасту даҳонамро мебаст ва маро таҷовуз мекард. ҳамаи дардҳояш мисли зиндон қуфлу калид дошт. хеле эҳтиёткор буд. ду дафъа аз чангаш раҳидаму бо фиғон ба сӯи дарвоза давидам. бо чӯбе ба сарам заду маро беҳуш кард. дигар ба хонаи хобаш намебурд. худаш ба таҳхона мефаромад. дар ҳамин таҳхона обистан шудам. таҳдид кардам ки агар рӯзе фирор кунам, рост ба идораи пулис меравам. намедонист бо ман чӣ кор кунад. сахт тарсида буд. бадон қадар доруе ба ман дод ки кӯдаки 4 моҳа бо лахтҳои хун пора пора аз дарунам берун омад. 1 моҳ мариз будаму таб доштам. саранҷом ба худ омадам. намедонам қабл аз он ки фирор кунам чанд баҳору тобистон дар он таҳхона гузашт. аз он зиндон тасодуфан фирор кардам. як шом духтараш ба меҳмонӣ омаду наваи кунҷковаш дари таҳхонаро боз кард ва ман мисли девонҳо аз бағали он навраси моту маҳбуд бо суръат рад шудаму ҷонсарак ба кӯча давидам. ин ҳама вақт намедонистам ки хонаи он мард дар шафати истгоҳи роҳи оҳан дар оғози кӯчаест ки мо дар он ҷо манзил доштем. садои қаторро мешунидам, аммо аз бас бо ин садо бузург шудам, гумон мекардам ки тамоми шаҳр пур аз роҳи оҳан аст. шабро дар истгоҳи роҳи оҳан рӯз кардам ва дар ҳамон ҷо бо зане шинос шудам ки дар қаҳвахонаи роҳи оҳан тамизкорӣ мекард. дид ки гуруснам, бароям ғизо дод. дилҷӯӣ кард. тамоми достонамро ба ӯ гуфтам. ба ҳоли ман раҳмаш омад ва маро бо худ ба хонааш бурд. бевазани бефарзанд буд. дар хонаи он зан ман бо хоҳарзодааш ошно шудам. сарнавишти он духтар низ ба сарнавишти ман монандиҳое дошт. ятимаки дар кӯча монда, танҳо бо як тафовут ки худо холаи ғамхореро ба ӯ додааст. 4 сол аз ман бузургтар ва бисёр зарангу хушқиёфа буд. гӯё дар хонаи тавлиди макарон кор мекард. рӯзона мехобид ва шом барои шифти шаб аз хона берун мешуд. пулдор буд. пулҳояшро дар зери қолин пинҳон мекард. боре душ гирифтам ва ӯ сурати маро бо рангу бори худаш оро дод. ту бисёр зебо ҳастӣ. ҳайф аст аз ин зебоӣ истифода накунӣ, гуфт. намедонам, шояд иллати робитаи ҷинсии зуд буд ки зоҳирам ва ҳайкалам бузургтар аз синам менамуд. рӯзи дигар маро бо худ ба хонаи дӯсташ бурд. зани миёнсол ва зебое буд. пӯсти мисли булур шаффоф, чашмони бодомшакли сиёҳ ва лабҳои пурра дошт. ӯ бо ноз лабханд мезаду дандонҳои сафедаш аз он лабҳои нимабоз мисли марворид медурахшиданд. чӣ хонае дошт! шабеҳи қасри муҷаллал буд. мехоҳӣ бо мо кор кунӣ? шумо макарон тавлид мекунед? пурсидам содалавҳона. агар ту бихоҳӣ, макарон ҳам тавлид мекунем, гуфт ӯ ва бо содагии ман хандид. ҳадафашро пинҳон накард. гуфт ки дар ин хона аз меҳмонҳои муҳим пазироӣ мешаванд ва барои тафреҳи онҳо ба дастёр ниёз дорад. лаёқаташро дошта бошӣ, пули хубе гирад меояд. он қадр хинг ҳам набудам ки ба ин пешниҳод сарфам наравам. розӣ шудам ва акнун ҳар шаб бо хоҳарзодаи соҳибхона ба шифти шаб мерафтам. меҳмонҳо мардуми пулдору бонуфуз буданд ва гоҳ шаб мастомаст тамоми пулҳои худро ба сари мо мерехтанд. бори аввал дар як шабнишинӣ онҳо овоз хондам. меҳмонҳо ба ваҷ омаданд ва ман шудам овозхони маҳфили пӯшидаи он мардум. он ҷо таҷовуз набуд. мардҳо бо назокат буданд. ман як ду муштарии доимӣ доштам ки дар канори овозхонӣ аз онҳо пазироӣ мекардам. садоям рӯз ба рӯз қавитар ва ҷаззобтар мешуд ва ман ба овозхонӣ ишқ бастам. 3 сол дар он хона зиндагӣ кардам. баъд пулис шабехун заду он маҳфил пароканда шуд. касе ба меҳмонҳо кордор нашуд, аммо маро борҳо барои бозпурсӣ ба идораи пулис бурданд.
дар он ҷо низ аз ман танҳо як чиз мехостанд, ҳамхобагӣ. боре яке аз онҳо мехост маро таҷовуз кунад. аз чангаш раҳо шудаму ба панҷараи боз ҷаҳидам ва таҳдид кардам, ки худро аз ин баландӣ ба замин парт мекунам. баъд кадоме аз меҳмонҳои бонуфуз ба пулис занг заду онҳо даст аз сарам бардоштанд. бо пулҳои ҷамъшуда барои худ ҳамин хонаро харидам ва ҳоло барои иҷро бо ду тарабхона қарордод дорам. пули зиёде нест, аммо ҳамин ки овоз мехонам бароям кофӣ аст. бо Гулноз дар тамос ҳастӣ? на, чӣ дар кор? намехоҳам зиндагиашро, обрӯяшро хароб кунам. гоҳе дилам танг мешавад, то дари донишгоҳаш меравам ва ӯро аз дур мебинам. духтари бузург шудааст, ба падарам монандӣ дорад. дилам мехоҳад бағалаш кунаму аз чеҳраи зебояш бусаҳо бигирам, аммо худдорӣ мекунам. намехоҳам дохҳои нангини сарнавишти ман боиси забонкӯтоҳиаш шаванд. аз тамоми хонаводаи мо ӯ ягона нафарест, ки аз ранҷу азоб ҷон ба саломат бурд. бигзор ҳамин тавр бимонад. аз суҳбати дусоатаи ман бо Шаҳноз як таксигории пур аз хокистар ва дар қалбам чолаҳои амиқ боқӣ монданд. рақами телефон ва одреси хонаро, ки аз қабл дар коғазе навишта будам, рӯи мизаш гузоштам ва бо шонаҳои аз ғусса сангин аз манзили хоҳарам берун омадам. бо эҳсоси пӯчӣ ба хона баргаштам, мисли касе, ки ба дунболи чизи муҳиме мегашт ва ногаҳон дарк кард, ки ҳеҷ чизе қобили бозгашт нест. Маҳнозро бағал кардаму гиристам. ӯ сарамро рӯи зонуяш гузошту гунаҳои тарамро навозиш кард. маҳноз, ту аз ман бузургтарӣ. бо модарам мисли дугона будӣ. бигӯ, ки падарам модари моро дӯст медошт? намедонам Фарҳод. эҳтимол дӯст медошт, аммо кабутари дубома буд. на он ҷо қарор дошт, на ин ҷо. он ҷо хонаи обод ва бачаҳои ба қадди худаш баробар дошт. ин ҷо ба гуфтаи модарбузургам алулаку булулаку, гушнаву ташна ва як зани меҳрубон, ки ба ҷуз ишқ дар бисоташ чизи дигаре надошт. модарам девонавор ошиқаш буд. аз падар чандин хоҳару бародар дорем, ки дар ҳамин шаҳр, ҳатто эҳтимол дар ҳамин сохтмон зиндагӣ мекунанд. бародарҳои ҳамхуни мо, аммо якдигарро намешиносем. шояд моро бишиносанду хушҳол шаванд ва ба сӯи мо бағал боз кунанд. магар ғайри ин аст, мо охир аз бари як падар ба дунё омадаем. Фарҳод, фақат нагӯ, ки акнун ба дунболи онҳо меравӣ. ту аз куҷо медонӣ, ки хушҳол мешаванд? шояд нороҳату шокӣ шаванд ва рӯҳи падарамро, ки 20 сол ба модари онҳо хиёнат карда буд, озурда кунанд. ёдат ҳаст, аз тарафи падарӣ мо танҳо як додарзодаашро медонистем. баъди марги модарам чанд рӯз дар хонаи мо Қуръон мехонд. ӯ ҳоло куҷо бошад? намедонам Фарҳод. кунҷковӣ накун. мардум зиндагии худро доранд. ту наметавонӣ бидуни даъват куҷое ки дилат хост ворид шавӣ. аз тамоми хонавода танҳо ту бароям мондаи Маҳноз. эҳсоси танҳоӣ ва бекасӣ бисёр тарснок аст. ҳеҷ натавонистам бо танҳоӣ хуб бигирам. гоҳе нимашаб ногаҳон бедор мешавам, бо эҳсоси тарс бедор мешавам ва аз худ мепурсам: ту кӣ ҳастӣ? ин ҷо чӣ кор мекунӣ? решаҳоят куҷоянд? волидонат куҷоянд? Маҳноз оҳи амиқ кашид. дар тӯли ин солҳо ман ба ҳама чиз одат кардам. ба фанду фиреб, ба таҳқир, ба танҳоӣ, ба бечорагӣ, ба меҳнати миёншикан, ҳатто ба ҳамхобагӣ бо як пири фартуд, ки ҳолаи пиронааш тани маро ба 10 солаҳо пир кард. хаёлам доим парешон аст. гоҳо фаромӯш мекунам, ки ҳамсӯҳбатам чӣ мегӯяд. танҳо ба хотире, ки нагӯянд ин зан девона аст, ба лабханди онҳо лабханд мезанам ва дидам, ки чеҳраашон ғамгин мешавад, ман низ ҳолати афсурдагӣ нишон медиҳам. Маҳноз, бо ман ба зиёрати мазори модарам меравӣ? сар аз зонуи Маҳноз баланд мекунам, то чашмонашро бубинам. нигоҳашро аз ман мегурезонад. танҳо бирав Фарҳодҷон. ман пеши рӯҳи модарам шармандаам. бачаҳояшро ба ман супурда буд. онҳоро парешону бесару сомон кардам. бо кадом рӯ ба зиёраташ биравам? саломи маро ба ӯ бирасон. бигӯ маро бубахшад. мазори падарамро зуд пайдо кардам.
дар паҳлӯи гӯри волидонаш буд ки ман онҳоро ҳеҷ гоҳ надидам. мазори тозаву оростае дорад падарам. гӯё дирӯз ӯро ба хок супориданд. на алафи ҳарз ва на хору хасе. арчаи сабзе болои гурҳо панҷа кашида онҳоро аз нури офтоб ҳифз мекунад. офтобаи пуроби бехи дарахт аломатест ки одамони хуфта зери ин хок соҳиб доранд ва наздикон аз онҳо муроқибат мекунанд. қабри падарам ва волидони ӯро аз гурҳои ҳамсоя панҷараи оҳанин ҷудо мекунад ва ҳар гур санги мармару катиба дорад. ҳар ки моро ёд кард, эзид марӯро ёд бод. ин байтро писараш интихоб карда бошад ё устое ки санги қабр метарошад. чӣ байти ҷонгудозе! ингор шоир махсус барои мурдаҳо навиштааст. хостам лаҳзаеро ба ёд биёрам ки бо падарам сипарӣ кардам, аммо ҳофизаи хасиси ман ба ҷуз дусе тасвири хираи беарзиш чизеро намоиш надод. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.